Hyundai Santa Fe соли барориш 2020. Мани намуди бернаи мошин досон, ин пешанда 4 паҳронникои пеш. Мани намуд аз қафои мошин. Қафош биям паҳронникои қафо, 4 паҳронникои қафо досон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъни 2 oyna чош электроника, коробкаш автомат достон. Яъни режимош ҳаст, 2 сиденияи пеш гарму хунук достон, ҳам гарми ҳам хунуки сиденияш обогрев, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона рӯлошам лифт достон. Пробегаш 8000 километр пробег. 8000 бисёр кам гаштагӣ достон. Мани ҳолати салони мошин сиденияш кожни мебошад, боз сиденияш лифт мана. Чхели. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мана. Қафоша мана обогрев сидения. Мани ҳолати балонош. Мотор дуйду, сӯзишвориш дизел досон. Ин ҳолати мотори мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 399,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 300 7000. Toyota Corolla Verso соли барориш 2006. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ин пешаш 4 паҳронникои пеш. Мани намуд аз қафои мошин 4 паҳронникои қафо. 4D дӯстон. D4D. Ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад дӯстони азиз, мультирол, рӯлош лифт, килиташ стоп старт. Ҳозир пробегаш ҳам бифаҳмем. 143,000 километр пробег. Хеле мекушоид. Ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. Мотор дуйду, сӯзишвориш дизел дӯстон. Расход чанде? 6 литр ки 100 км мегашад. Ин ҳолати мотори мошин. Дӯстони азиз, нархи мошин 65000 сомон ҷои шудааст. гусосиам бешудагӣ ҷош ҳамин шахсоне ки харидор бошанд занг зананд. Телефон барои маълумот 92 871 76 76. Сечка классик соли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин ёдовар мешавем 5 та балонош дар ҳолати хуб. гусосиан 4 балон, як запаскаш киди. Мани санчи техникиш дӯстони азиз то моҳи октябре. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер, центр замок дорад, пробег 265,000 км пробег. Ман ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. аввали сиденияҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ дӯстон. мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4. расход чанде? расходаш 10 тикиди 100 мегардад. Ман ҳолати мотори мошин дӯстон. нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 802 1000. Opel Vechka соли барориш 2010. Манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз.
Манин намуд аз кафои мошин. Комплектасияш Edition дастесон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, манинҷа CD-плеер дорад, мультирол. Пробег 286 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин сиденияш дӯстон лахтагин, аввалош рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Екатек, сӯзишвориш бензин, гази дидагиш не дӯстон. Мани ҳолати мотори мошин, аккумуляторошам нав. Расход чанде? Расходаш 7 литр ки 100 километр мегардад. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 789 47 19. Opel Hatchback соли барориш 96. Мани намуди бернаи мошин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, манинҷа CD-плеер дорад. Пробег 295 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 прасой, сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 та газкиди 105 километр мегардад. гусосиям мани ҳолати мотори мошин дӯстон. мани чашкаҳои пеш мана чашкаҳош 100% гусосиям. мошин вагонча. нархи мошин 39 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 844 43 43.